раиси вилояти Суғ Раҷаббой Аҳмадзода ва фармондеҳи қӯшунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон Раҷабалӣ Раҳмоналӣ зимни бошиш дар шаҳри Исфара тибқи супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба манзили шахсони дар натиҷаи муноқишаҳои мусаллаҳонаи марзӣ ҳалок шуда ташриф оварда аз номи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба наздикону пайвандони шаҳидон таъзия баён намуданд. این آخرین خونه رفیقی بینی که ترغیب باشه دیگر نرید. چند تا فرزند شما؟ 2 تا فرزند. таъкид карда шуд ки қаҳрамониҳои фарзандони шуҷои ватан ҳеҷ гоҳ фаромӯш нахоҳад шуд ва ҷонисориҳои фарзонагони давр ки барои ҳифзи хоки сарзамин худро сипар сохтанд дар саҳифаҳои таърихи миллат абадан сабт мекардад. ҳамаш барои фарзандош акӯ мо باید زندگی کردن در کار، پیش رفتن در کار، روی افتاده شدن در کار نیست. حیات دوام دارد. من از خودش 2 تا فرزند باقی موندگی، عائله‌اش من دخترم بود، از پی همه شدن بود. مادرش می. падари Ҳакимбой Ниёзов ки дар ҳифзи марзу буни ватан ҳалок гардидааст изҳор дошт ки ҳимояи марзу хоки ватан қарзи шаҳрвандии ҳар як ҷавонмард аст ва ӯ бо вуҷуди аз даст додани ҷигарбандаш худро бо фикри он ки марди ҳақиқиву ҷонфидои миллатро тарбия кардааст тасаллӣ медиҳад. барои ватанам барои ҳифзи сарҳадот ман ҳаракат мекунам ки бо ҳамаҳоя асло ақибнишин накунад фақат ба пеш. раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода илова намуд ки давлату ҳукумат аҳли оилаи шахсони фавтидаро ҳеҷ гоҳ танҳо намегузоранд ва ҳамеша барои дастгирии онҳо аз ҷумла фарзандони шаҳидон чораҷӯӣ мекунад то ба синни балоғат расидани фарзандони шахсони марҳум ба таълиму тарбияи онҳо таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуда пас аз хатми мактаби миёна тавассути квотаҳо барои таҳсили онҳо дар муассисаҳои олӣ мусоидат карда хоҳад шуд. ҳамзамон барои поси хотири шаҳидон лавҳаи ёдбуд гузошта мешавад. сипас Раҷаббой Аҳмадзода зимни бозгашт аз шаҳри Исфара ба аҳли оилаи сокини шаҳри Конибодом Нозим Каримов ва сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Умедҷон Юсупов ки бар асари даргириҳо шаҳид гаштанд изҳори ҳамдардӣ карда аз номи сарвари давлат кӯмакпулиҳоро супорид. ёдовар мешавем ки ба ҳар як оилаи мотамзада аз ҷониби ҳукумат ба маблағи 70 000 сомонӣ кӯмакпулӣ супорида шуда дар маҷмӯъ ба оилаи 19 нафар ҳалок шудагон ва 87 нафар захм бардоштагон 3 миллион сомонӣ кӯмакпулиҳо равона карда шуд.